дастаи мунтахаби олимпии футболи тоҷикистон то 23 сола бо роҳбарии сармураббии Мубин Эргашев дар бозии дуюмаш дар мусобиқаи интихобии ҷоми Осиё 2022 дар гурӯҳи Б тими Непалро бо ҳисоби 6-0 шикаст дод. голҳоро Шервонӣ Мабадшоев дақиқаи 24, Шарифҷон Солеҳов дақиқаи 32, Рустам Соиров дақиқаи 40, дар нимаи аввали дидор Муҳаммадалӣ Азизбоев дар дақиқаи 61, Ваҳдат Ҳанонов дар дақиқаи 68 аз пеналти ва Эмомалӣ Аҳмадхон дар 72 дақиқа дар нимаи дуюм ба самар расонидаанд. Дар даври сеюми мусобиқаи гурӯҳи Б ки рӯзи якшанбе 31 октябр баргузор мешавад, нахуст Лубнон бо Непал ва баъдан Тоҷикистон бо Эрон бозӣ хоҳад кард.